алейкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафаре ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 9 октябри соли 2025 сол 12 дона хона ҳастанд. Хонаҳои арзон, хонаҳо фақат аз шаҳри Душанбе пешкаштон мекунем, фақат тамошо кунед бачаҳо. Одамое ки аз Душанбе хонахар ҳастед, одамое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо доред, пас видео баҳри шумо то охир сабр карда тамошо кунед. адресҳои ҳар як хонаро мегем бачаҳо. Фақат рақамҳои соҳибхонаҳо рӯи экранда гузошта мешавад. Худтон баъд бо маълумоти бештарша занг занед бигиред. оиди хона адресҳоро гӯш кунед, мефаҳмонем. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки бошад дар ҳамин WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram рекламака фурӯшта мегузорем. ҳама каса бачаҳо пабратски як донаи лайк монед. дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед, подписатсия. Лайк, подписатсия аз шумо, хонаҳои арзон аз мо. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, як эълони зур мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ака мега манда квартира дар кора аз дохили Душанбе як хонага то 200,000 сомонира мехарам. кадомитон дорен? квартираҳои ремонтдор, без ремонт, коробка, ина марамат як хонага аз ҳамин 25-26 то 35-40 квадрата боша агар мегиранд то 200,000 сомонӣ. одамои доштагӣ ина варианти беҳтарин барои савдо кардани хонаҳои шумо. ака қатъи занг зада масиҳат кунед, бифурӯшед. яка мехара. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯше ки равон кардан. хонаи назди ҳавлигӣ, масоҳати 6 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра. ина дохили хонаҳо ремонти фасонаг. ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Гулистон, деҳаи Ганҷобод дар Нефтияник қарор дорад. 6 сотих замин, 3 дар хона. марҳамат, занг занед. хона бо хишти лои бардоштагӣ, ремонт миёна, кухни, ҳаммом дар даруни хона, подвал дора, об дора, свет доимӣ ҳастай, документу садфоизаҳай савдо мешавад 380,000 сомонӣ. одамое ки аз Нефтияник хонахар ҳастед, марҳамат дӯстон, беҳтарин вариант 380,000 сомон. агар аз нуми канали Саудо ТВ занг бизанед, иншоалло бо арзонтон мекунам. марҳамат, занг заа расоншед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин як хонаи данғараро эълон мекунем, далҷи бо мерем хонаҳои Душанбе. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Чаманоро, 2 дар хона, 8 сотих замин. ихели нархҳо бачаҳо редка мешавад. ихели ценаҳо дар канали Саудо ТВ. иншоалло иноро мо савдо мекунем. хоб 2 дар хона, 8 сотих замин. хонаҳо мега 5 ба 310, дуюмиш 470 ба 310. дар дохили кухни, баня ҳастаи дохилда, дегдонхона 5 ба 310, боз як ҳезумхона 6 ба 310. ҳуҷҷат дора, фақат қарор сертификат тамом. об свет, оби доимӣ дорем мега. магазин, масҷид, метпункт ҳастай. мактаб где-то 2,5 километрро масофа дорад.
нарх 135000 сомониай. агар аз номи канали Сауда ТВ занг бизанед, худо хоҳад бо арзонтон мекунам. марҳамат дӯстон, 135000 сомонӣ. ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Чаманоро. парсон шед. лайкора монен, подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. аз куҷо чанд соати хона дар кор аед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ чӣ хеле мебинен, ду этажа ҳай, дорои 6 ҳуҷра ҳай, масоҳати 7 сотиқ замин ҳай, дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. дача дар калхози Россия мегам. ин дача ҳай бачаи азиз, дачаи фурӯшӣ калхози Россия. ягон мошин боша болои сумам битан мешава, қабул мекунем мегам. масоҳати 7 сотиқ дораво, дорои 6 ҳуҷра ки 2 этажа ҳай, савдо мешава бо нархи 650000 сомонӣ. аз номи мо ба дили пир метавонен дӯстон занг зада маълумоти бештарша бигиред. 650000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе. 3 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хоб хона воқеъ дар Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта. ҳастаи нафаре ки аз ҳамаи территорияи Гулбутта хонахар пас тамошо кунед, нигоҳ кунед. рақамоша мегзорам, занг зам масяка бигиренеш. канечкаи маршрути 3 мега. хоб поёни корвон, канечкаи маршрут будастай. хоб поёни корвон, наздикии бозорча, об қувваи барқ доимӣ ҳастай. харидори аниқ боша занг занам, боз арзон мешава. ивазам мешава бо хонаи 3 ҳуҷрага. нарх 560000 сум. аз номи мо ба дили пир дӯстон метавонен муроҷиат бикунен. ман фақат навор мекунем бачаҳо, хитон бо занг заа мепирсенеш. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираро тамошо кунен, нарха бинен, дам мегирен, дам. чӣ хеле видеош мекунем, нигоҳ кунем. хоб дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар 9 этаж. 9 этаж ки духонага масоҳати 52 квадрат. духонага 52 квадрат ай. 9 этажда ремонт дараҷаи олӣ кардагӣ дар шаҳри Ҳисор ай. қисми дохили хонаҳоро тамошо кунед. хоб об, свет, лифт доимӣ. хона дар этажи 9 дар шаҳри Ҳисор. ду рақам мегзорам бачаҳо, дута рақам мегзорам, боз маълумоти бештарша мегирем. ремонтҳо дараҷаи олӣ, кухнӣ, ҳоҷатхона, ванния, аз тиреза прямо берун. ҳавои тоза дӯстон азиз, тамошо кунед. занг занен, бигиренеш. ина хоначаҳо пасонак кардагӣ савдо карда мешавад. 52 метри квадратӣ. ҳоҷатхона аддени, ванния аддени, кухни аддени, пасонакак варианти зура бачаҳо. нарх 499000 сум. занг зад пирсон шед. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира масоҳати 45 метри квадратӣ. ана нарх, мана нарх. 45 квадрат дар 11 этаж, ремонтҳои зур, беҳтарин фасон ремонт кардагӣ савдо мешава. хоб доми худаш мега дом аслан 15 этажаи. хонамон дар 11 этаж қарор дорад. хона ягон 70% чизи 4-8 хати савдо мешава. хонаи тозаҳак. хоб гипразем дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. телефоноша мегзорам, бо маълумоти бештарша бигиред. нархи хонаро мега 460 мегем. 460000 сум. боз арзон мешава аз номи канали мо, агар ба шарти ки занг бизанен. ремонтҳоро бинен, фасони хушроҳакай. марҳамат, пирсон бишехтон. лайкора монем бачаҳо, фикротона комментария кунед. аз куҷо, аз кадом территория шумода хона, замин, квартира дар корай, таги комментда нависем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон.
дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартираҳай. Анаи духонагаҳай дар 4 этажай. Ишам дар ноҳияи Синоҳай дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нашод нарх муомила дорам. Дом 4 этажа. Хоб дар 4 этаж духонагаи 50 метри квадратияй. Душанбе ноҳияи Сино 465 000 сум нархаш. Рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо занг зада пурсоншед. Баъдан нафарое ки мо дар хона равон мекунем дӯстон азиз, ҳамо адресҳоро пурро кунем. Мисол ҳамин хона дар ноҳияи Сино будай, дар Душанбе дам. Кадом маҳалла дай, кадом улицаай, хони мактаб, масҷид, бозор чӣ қадар дуру наздикай, оё ҳуҷҷат дора ё ки надора, ҳамаша хушту када адрес савад кунем. Чун баъд мо дорой кунем, барои ки мардум беҳуда занг назанава, беҳуда напурсотам. Мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Анаи квартира бачаҳои азиз масоҳаташ камай, 24 квадрата неки нархи гарени арзонай. Тамошо кунед. 24 квадрат як хонага дар 1 этаж ки дар ноҳияи Шоҳмансурай дар шаҳри Душанбе. Ремонташ пасонакак бад нестай. Метонен занг зада бихаренаш. Срочна фурӯшӣ. поёни Садбарг, ЖД вокзал, сари роҳ. Ҳама намуди транспортҳо ҳастай, обсвет ҳастай, пастяни алиши ба мошина мешава. хоб нарха мега 199 000 мегем, боз арзонаш мекунем. марамат пурсоншен. хоб 24 соат метонен занг зада маълумоти бештар бо оиди ҳамин квартира бигирен. 199 000 сомонӣ. занг занед масъалат бигирен. лайкҳоро монем бачаҳо, подписатсия фаромӯш накунед. дӯстон, мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. 99 метри квадратияй. 99 квадрат. просто нигоҳ кунед, шехзурон 1 сотих мешавада. ҳамин 1 сотих замин. 1 сотих хай вақт ҳам қафи мо. хоб 4 ҳуҷрага ҳамин квартираи мо дар 8 этажай, 99 метри квадратияй. 4 хонагаш меган, ҳолати коробка, савдо мешава. хона дар Душанбе ай, пеши бозори Корвон. Тамошо кунед. дар ноҳияи Фирдавсияй 480 000 меган, бо арзон мешава. Корвон сити, маркази бозори Корвон. доми 12 этажа хона дар 8 этаж қарор дорад. ҷош ҷои зурай. хоб 100 квадрат да мақсад. чанд моҳ баъд иҷозати ремонт ҳастай мешава. 4 комнатага шидагиай ҳамин ҳолат. хоб хитом бо далши занг занед. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ. дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 100 метри квадратӣ ки дар 7 этаж қарор дорад, савдо мешавад. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши бозори Сафинада қарор дорад. дӯстон азиз, иҷозати ремонт ҳастай. ду тараф лесинса, лифт ҳам дорад. дӯстон азиз, хоб савдо мешавад бо нархи 440 000, 100 квадрат, 1 сотих дар 7 метр. ин хеле агар замини ҳисобаш намагам, бачаҳо азиз, мақсад 100 квадрат 1 сотих мешавад. занг занед, рақамҳои WhatsApp шумо масъалат мешавад. дӯстон, мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ. анаи квартира ҳам бачаҳо масоҳаташ камай, нархи зур. 23 квадрат, як хонагаҳай, дар 2 этажай, дар 1 Советский, дар шаҳри Душанбе. срочна фурӯшӣ. як хонага фурӯшӣ дар наздикии меҳмонхонаи 1 Советский. мағоза, бозор, дорухона, масҷид, истгоҳ барои тамоми намуди транспорту дора. хоб мавҷи Истиқлол гузарондагӣ 44 хати мефурӯше мега. фавран доми ошёна дар 2 этаж қарор дорад. азиз, бания ҳоҷатхона якҷоя, кухни калидор дора. хоб комнатҳо аддени мешава савдо бо нархи 330 000 сомонӣ. 23 квадрат, 330 та. марҳамат, занг зада далши пурсониш.
мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. Ана квартира, мана квартира. Тамошо кунед ака. Хушрӯ нигоҳ кунед ма чӣ мегӯм моҳиди ҳамин квартира. Хоб дар шаҳри Ҳисор ай дӯстони азиз, шаҳри Ҳисорда 8-ум этаж об, свет, лифт доимӣ ҳастай шаҳри Ҳисор. Хоб хона дӯстони азиз 45 квадрат ай. Хоб телефоноша мегзорам, боз далчи маълумоти бешаша мегирем. Ин ҳами ҳолат чӣ хеле ки тамошо кардастем. 325,000 сомонӣ дар 8-ум этаж об, свет, лифт дора, доимӣ ҳай. Маълумоти бештар занг занед 45 квадратный метр. Ин ҳами ҳолат савдо мешавад. Диден айҷа прямо хоб харвазара нишон додем. Занг занед маълумот бештар бигирен. Бачаҳои азиз, барои реклама хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯйгӣ реклама карда фурӯшта мегзорем. Якта лайк монед, подписатсия кунед, поделитсия кунед. Одамои хонахарда канала тавсия кунед бачаҳои азиз. Рақамҳоро мегзорам барои реклама. Чизе бошад дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда ҳаракат карда метем. Дӯстон, аз души лайку хати падер жавоб мекунем. Подписатсияра фуромӯш накунед бачаҳои азиз.